таҳқирҳои зиёд ба Дустмурод Шарипов. Оё ҳоҷи Дустмурод зани туркзабонро ба ҳамсарӣ гирифт? Ҳатто базми арӯсии онҳо дар интернет дида мешавад. Посмотрите на мусульман. Они едят хлеб, миндаль, яблоки. Идите, изучайте. Почитайте о мусульманах, и вы узнаете много полезного. занҳои азиз, мехоҳед дар хона нишаста ба тиҷорат машғул шавед ва маошу даромади зиёде ба даст оред. Пас шуморо барои кор дар ширкати Фаберлик даъват мекунем, зеро ин ягона ширкатест ки шумо метавонед ба давлатҳои хориҷа нарафта тиҷорати худро оғоз ва молу маҳсулотро аз дасти якум гирифта соҳиби даромаду маоши нав гардед. ҳамчунин ширкати Фаберлик барои харидорӣ кардани молу маҳсулот ба шумо тӯҳфаҳо пешниҳод менамояд ва ягона интернет мағозае мебошад ки дорои имкониятҳои хеле хуб аст. ба сайти инстаграми мо ё ин ки ба номери ватсапи мо муроҷиат кунед. омӯзиш ройгон аст. занҳои муҳтарам, фурсати худро аз даст надиҳед. оё ҳоҷи Дустмурод зани туркзабонро ба ҳамсарӣ гирифт? ҷои таърихиш будай хеле мақсад нехеми намзида инани сурат мегири инам хатияи паррандо ҷои таърихи бародароне ки резиш мӯй доранд, яъне ки риш, марҳамат бародарои азиз, ҳам афзоиш ёфтанда фоидаи хуб дора, тез афзоиш метиҳад ва ҳамчунин ёрдам мекунад ки маън шава рехтанаш. Бигем ки дар вақти ҳамхоба шудан тез худро аз даст медиҳанд ё ин ки мардонагиш талаб мешавад. ин барои ҳамин хел шахсҳо аст. бо хондани оятҳои Қуръони Карим тиёр шудагӣ, яъне ки дуо хондагӣ ҳастанд ин гиёҳҳо. шахсое ки фарзанддор намешаванд, ин гиёҳро ба ҳамон хел шахсҳо тавсия метиҳем. лёгкинг, яъне ки бронхит, шахсое ки балғам доранд, бигем ки шишошон май бастанд, сулфа мекунанд, ин барои ҳамон хел шахсҳо тавсия дода мешавад. шахсое ки фаромӯшхотиранд, яъне ки тез фаромӯш мекунанд, ба шумо памятро тавсия метиҳем. барои шахсое ки асабошон хурданд, и комилан табиаиро дар об омехта карда менӯшед. чуне ки ҷоду шудаанд ё ин ки ҷоду хӯрондагӣ шунанд, антисер барои ҳамин хел шахсҳо. таҳқирҳои зиёд ба Дустмурод Шарипов. Барои чӣ ин қадар таҳқир? оё ҳоҷи Дустмурод зани туркзабонро ба ҳамсарӣ гирифт? Пеш аз ҳама дӯстони азиз, мехоҳем ёдрас бишавем ки агар шумо рекламае доред, мехоҳед бо канали Тоҷико Груп ҳамкорӣ бикунед, пас ин рақамҳо барои тамос бо мо аст. Метавонед занг бизанед ва мо барои ҳамкорӣ кардан бо шумо омода ҳастем. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба овозаҳо. чанде пеш мо дар барномаи худ ҳоҷи Дустмуродро даъват кардем ва ӯ дар барнома аз ҳунарманди машҳур Жан-Клод Ван Дам гуфтаеро пеш овард ки барои зебо ва ҷавон мондан субҳ нисфирӯзӣ ва шом чиро бояд истеъмол кард. ва ба саволе ки чӣ гуна шахс бояд ҷавон монад, ҳунарманд Жан-Клод Ван Дам гуфтааст, аз мусалмонҳо пурсед, ҷавобашро мегӯянд. ин гуфтаҳои ҳоҷи Дустмурод ки аз забони ин ҳунарманд буд, нофаҳмиҳои зиёдро пеш овард ва дар комментҳо Дустмуродро то ҷои суханҳои қабеҳ гуфтанд ва барои исботи ин гуфтаҳо видеое ки худи ҳунарманд Жан-Клод Ван Дам баромад намудааст, бароятон пешниҳод мекунем. Не нужно есть слишком много мяса. Раз в неделю максимум. Употребляйте овощи, хумус, все традиционные арабские блюда Ближнего Востока, всех времен. Посмотрите на мусульман. Они едят хлеб, миндаль, яблоки. Идите, изучайте. Почитайте о мусульманах, и вы узнаете много полезного. По словам Ван Дамма, чтобы быть здоровым, в питании необходимо придерживаться сунны пророка, алейхиссалям. Звезда Голливуда отметил, что посланник Аллаха хорошо знал, что полезно для человека. Пророк Мухаммад был очень умным человеком. Он знал, что будет хорошо для людей. Так что смотрите и не спрашивайте меня. Поверьте, у вас есть все. оё ҳоҷи Дустмурод зани туркзабонро ба ҳамсарӣ гирифт? дар чанд видео ки дар канали Дустмурод Шарипов дидем, ӯ дар Туркия бо зани туркзабон сайругашт намуда, ҳатто базми арӯсии онҳо дар интернет дида мешавад. ин видеоҳо сару садоҳои зиёдро дар бораи Дустмурод барангехт ва нафарони зиёд навиштанд ки ӯ ҳамсари дуюм гирифтааст. дӯстони азиз, асли воқеа ин аст. дар асл ин як филм аст ки Дустмурод дар он нақш бозидааст. як порчаи онро тамошо мекунем. ҷои таърихиш будай хеле мақсад нехеми намзида инани сурат мегири инам хатияи паррандо ҷои таърихи фикр мекунем шумо аллакай пай бурдед ки сухан сари чӣ меравад. мо барои муайян кардани ҳамин гап бо Дустмурод тамоси телефонӣ доштем. албатта овозаи ҳамсари дуюм гирифтани Дустмурод асос надорад ва ин танҳо як филм ва видеоклипе аст ки ба ҳақиқати беасоси мардум табдил ёфт.